ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бардом Дайво Леганзе аст ки соли барои 1997 сола сидишураш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 16 мегасоибшон коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳо, 4 баллонои средни российския мега хадовой кадаги аст. мошин ай учет бировардаги аст ки номерош транзит аст. магнитофон салон ҳамаш кор мекунад дар ҳолати кори қарор ки радмои краска аз худаш аст. мошин айни ҳол қарор дар ноҳияи Балҷувон. нархаш 15000 сомония ки боз арзон ва муомилаи хубам мешавад. вариантҳои алиша аст бо опелои хачбека болоиш сум метавонед. ягон опелай седана хачбека ё ки вектора чӣ хеле ки набошад, ами соз бошад, дар ҳамин рақамошон занг занед, алиша мекунад, болоишон сум метавонад. дар ин номерошон WhatsApp, имо пайваст кардагӣ доранд. дӯстон, кадоми шумо агар мехаред сумаки муомила дорад, марҳамат занг занед, дигар маълумотша аз соҳиби Леганзе гиред, марҳамат. мошини фурӯшӣ аст. бардорам Opel Astra J аст ки дар кузуфи караван чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед. соли бароишаш 1998 сола сидишораш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 6 литр мега соҳибшон. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои рамашкар, 4 баллонои 80%. ҳуҷҷатҳои мошин 1 сола то 2022 мега, яъне ки баъд аз соли нав буд мешад то моҳи январ. хадовой кадаги аст, даги пуштаги надорад, салон тоза, магнитофон, радмои краска хел сафед аст. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар Ленинский район мешавад. нархаш 37000 сомония ки савдо ва муомилаи хубам мекунем мега, фақат одамони харидорро фавра мега фурӯхта мешавад. тоқа вариантҳои сумкати мега, мисол алиш гуфтагӣ неста, тоқа суми холӣ. рақамошон дар поини видео аст. ба кадоми шумо агар лозим боша метавонед дар ҳамин рақамо занг зад бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин чӣ гирем, марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардорам Opel Astra F аст ки дар кузуфи хачабек маладёжни соли бароишаш 1996 сола. судишораш бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 баллонои пачка мега соҳибшон, документош аст, хадовой кадаги, чашкаош мега, ягонаш варид пӯшидаги умуман надорад. мотор 100% мега кор мекунад. мошин масъала ягончи намехӯрад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт. нархаш 27500 сомония ки савдо муомилаш дар назди мошин бошад. хеле соди радмеш хеле дӯстони азиз, мошинча чотка ба кадоми шумо лозим бошад. нархаш қимати бад нест, яъне ки 96 сол дар ҳамин нархаш арзанда ҳаст. бо муомила мекунем мега, марҳамат занг занед, дигар маълумотша гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардорам Hyundai Starex ки соли бароишаш 1999 сола сидишораш дизели, объем мотор 2 литр. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад мега соҳибшон. мошин 4 баллонои нав мега, яъне ки қати запаскаш мега, 5 баллонои пачка мега, магнитофон, саунбуфер, салон тоза, хадовой дорад. ягонаш мега задаги варид надорад мега, салонш тоза мега соҳибшон. ҳамин хел маълумот пешниҳод кардагиам. салон мега беҳад ба тоза, хоб не ки сурати дароғша роҳӣ кадаги неста, як дона сурат дорад. кадоме ки мехара мега бе ягон камбудия, саунбуфер, магнитофон ҳамаш қоидави, 5 баллони нав, диска ҳамаш қоидави. мошин дар Душанбе нархаш 28500 сомония ки савдо муомилаш дар назди капот мега мекунем. марҳамат, рақамошон дар поини видео мондаги. бардорам метавонед ки дар ҳамин рақамо занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин Starex. марҳамат. мошини фурӯшӣ аст. бардорам Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1990 сола ки судишораш бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 8 литр, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега соҳибшон. мошин 4 дискаҳои хас, 4 баллонои средни, салон тоза, хадовой задаги пӯштаги надора мега, срочна мега,
сум дар кора мошина фурӯш намуда бо нархи арзон. мошин дар душанбе нархаш 13000 сомона ки нашуд арзон кадан ягон чи гуфтагӣ нест ки мошинча чотка бардор ба кадоми шумо агар ҳамин мошин маъқул боша лозим бошад рақамошон дар поини видео мондаги ҳастад метавонед ки дар рақамошон зах зада бештар маълумот гирен агар ки мошина нафурӯхта бошад шумо метавонед ки савдо када гирен агар шумо мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира чизе ки барои реклама дорен дар номери има ба ҳасаб роӣ карден суратош қадри маълумотош мо фурӯш да мемонем аз шумо хоҳиш кардам як дона лайки бепула дар видеонавори мо монед ва видеонавора дар ватсап имотон поделиса кунед раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардон Daewoo Matiz ки чихеле шумо дар комментария хоҳиш карда будед намо баҳри шумо омода кардем соли бароишаш 1998 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳар душ кор мекунад. объем мотораш 08 литри паразитои коробка механика мошин дар хубӣ беҳтарин қарор дорад. дар 10 литр мега 145 км мегарда мега бензин кати газ кати 10 литр мега 140 км мегарда мега соҳибшон яъне ки бензин кати 145 км мегарда газ 140 литр 4 балонш мега пачка мега хадавои кадагия ҳуҷҷат ҳамаш 100% як сола ҳуҷҷат ҳам дорад. радной краска асос салон тоза магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин айни ҳол харода дар шаҳри душанбе нархаш 16500 сомония ки савдо муомилаш дар назди капот мега мешавад. марҳамат дӯстон дар рақамои поён буда занг занед бештар маълумотша аз соҳиби мошин гирен сифати радной сиёҳ. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Opel Vectra аст ки ятаи дигар соли бароишаш 1990 сола ки сӯзишвориш бензин газ ҳар душ кор мекунад. объем мотораш 6 парастои коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон 4 балонои 60 4 диска салон тоза газ бензин ҳамаш кор мекунад хадавои магнитофон мотораш мега 100% мега бе ягон камбуди хадавоям дорад. маълумотои бештар бо телефон одамони харидор да ё ки биён аз пешбинан мега ба савдо мешавад. мошин дар шаҳри ҳисор нархаш 13000 сомона ки камтарига муомила дар назди мошин беҳуда занг назана мега фақат одамони харидор тоқа вариантои сум вариантои алиши надорад. бардор чанд боре ки шумо хоҳиш кардед ки Opel Vectra мона вариантои хуб аст агар ки шумо харидор бошед метавонед ки ҳам якта Opel Vectra вибрат карда харид марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардор Toyota Corolla аст ки соли бароишаш 2005 сола сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. объем мотораш 5 литри парастои коробка автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои 74 диска кондитсионер электропакет салон тоза магнитофон радной краска хадавой яъне ки задагӣ пуштагӣ надорад саисташ мега созаи соҳибшон ҳамаш кор мекунад. мошин дар пойтахт дар шаҳри душанбе нархаш 54000 сомония ки боз муомила дар назди мошин мега одамони харидорда агар бошанд муомилаи хуб мекунад мега дар назди капот. мошина дӯстон аз рақамошон дар поини видео мондаги аст. агар ки ба кадоми шумо ҳамин хеле мошин лозим бошад метавонед дар ҳамин рақама муроҷиат карда бештар маълумоти 100%ша аз ҳамин соҳиби Toyota Corolla гиред. шумо агар ҳам хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира магазин чизе ки барои реклама бошад дар номери имо васаб муроҷиат кунед мо дар видеои оянда рекламамотона фурӯшда мемонем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон Opel Vectra B аст ки Opel дути соли бароишаш 1996 сола сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 8 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби миёна мега ки сайстани соза якдум меличовка дора мега хай намедорам якдум меличовка кама мега неки моторшам намезана мега як 8 экатека неки тачта чикори кадага мега мотор намезана мега соҳибшон ҳуҷҷатҳои мошин то охири ҳамин моҳ ҳаст. 4 диска балонош средни хадавои магнитофон радной краска яъне ки сода мега сайстаниш вариантои алиши ҳам дорад фақат одамони харидор ки алиш мекардагӣ дорад. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 16000 сомония кадоме ки сумкати мехара мега боз муомила мешавад. вариантои алиши ягон мошини сол боша мега вариантошона пешниҳод кунам муомила мекунем. марҳамат дӯстон занг занед дигар маълумотша аз ҳамин ака хатон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ВАЗ 2107 молодёжни аст ки соли бароишаш 1989 сола сӯзишвориш бензин газ ҳар душ кор мекунад. объем мотор 6 парастои коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон 4 дискаҳои худ 4 балонои средни радной краска сафед магнитофон яъне ки мошин мега дар ҳолати коира мега срочна мега Москва мера мега пули билет дар кура мега ба ҳам худи мошина арзон мефурӯшем.
мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Иста Равшан, дар ноҳияи Иста Равшан. нархаш 10,000 сомон, ки савдо муомила дӯстӣ дар назди капот мега мекунем, срочта мега барои пули билет сум даҳ курай. Марҳамат дӯстоне ки агар ҳамҷа қариб бошад, ҳамин мошин агар хайдани бошанд, дар ҳамин рақамҳо поёмда занг занед, бештар маълумотча як бор дига хитон аз соҳиби ҳамин 07 гиред. марҳамат. мошини фурӯшиши навбатӣ аз сафарбардор Opel Zafira ҳастад, ки соли бароишаш 2000 сола 34 бензин, газ ҳардош кор мекунад. объем мотор 8 литри пур аст, коробка механика аст, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Родной краска, 4 баллонои средни, 4 дисковой рамашка, магнитофон, салон тоза, ходовой, ҳуҷҷат ҳам мега дорад. нагуфтам чанд қа ҳуҷҷат дорад, срокаш мега ҳуҷҷат мега 100% дорад. мошин мега 100% бе ягон камбудӣ, сайстаниш беҳтарин аст. мошин дар пойтахта дар шаҳри Душанбе, нархаш 36000 сомон, ки савдо муомилаи хуб дар назди ҳамин мошин мешавад. мошин дӯстон азиз хел 2000 соша дар 36000 сомон, яъне ки ёфтан қин аст. агар ки ҳамин мошин соз боша нархаш арзанда аст, бо ҳамира мега муомила мекунем, мега соҳибшон срочно аст. марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео мондаги ҳастанд. агар ки ба шумо лозим бошад, метавонед дар ҳамин рақамҳошон бештар маълумотро занг зада гиред. марҳамат. мошини фурӯшиши навбатӣ аз сафарбардорон Daewoo Leganzi ҳастад, ки як дигар соли бароишаш 1997 сола 34 бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр аст. коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега, яъне ки дар ҳолати хуби миёнаи техника мега соҳибшон. мошин састани соза мега, яъне ки дар ҳолати кория 4 диска, 4 баллонои средни, ҳуҷҷат ҳам дорад. мега нагуфтем чанд қа ҳуҷҷат мега дорад, қариб як чанд моҳи дига ҳуҷҷат дорад. яъне ки магнитофон, салон тоза, яъне ки родной краска аз худош аст. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 10000 сомон, ки камтар дига муомила мекунем, мега срочна сум дар кора фақат одамони харидор. дӯстон, агар ки мошина нафрӯхта бошад, шумо метавонед ки савдо карда харидниша мошин сода рақамҳошон дар поёни видео мондаги аст. шумо агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, магазин, чизе ки барои реклама надошта бошед, метавонед дар номери имо васап партен мо рекламаш мекунем. ин мо 12 мошини фурӯшӣ мо. то видеои оянда худои нигоҳбони ҳамаи шумо.